кадом усулҳои асосии истеҳсоли алкенҳо мавҷуд аст? Асосан усулҳои лабораторӣ ва усулҳои саноатӣ дорад. Ба усулҳои лабораторӣ дохил мешавад дар вақти дегидрататсияи спиртҳо, дар вақти таъсири моногалоген алканҳо бо маҳлули спирти ишқорҳо ва дар вақти таъсири дигалоген алканҳо бо металлҳо, яъне бо металлҳои натрий, калий, магний, оҳан, рӯҳ ва ғайра. Ва усулҳои саноатӣ бошад дегидрогенизатсияи ёки дегидрогенонии алканҳо, яъне кандашавии гидроген аз алканҳо, 1 мол гидроген канда мешавад аз 1 молаш, ва крекингу пиролизи нафт, яъне дар вақти коркарди нафт ҳосил карда мешавад дар саноат. татбиқи алкенҳо бошад. Алкенҳоро мо дар ҳаёти ҳаррӯзаи худ ба шакли полимерҳо асосан бисёр истифода мебарем. Масалан, халтаҳои борпечҳое ки ҳастанд, инҳо полипропиленӣ мешаванд, яъне ки салафану дигар халтаҳое ки мо ҳаррӯза истифода мебарем, инҳо халтаҳои ёки борпечҳои полипропиленӣ номида мешавад. Дигар бошад бозичаҳои кӯдакона, инҳо ҳам полиэтиленӣ буд, халтаи борпечҳо, бозичаҳо бошад полипропиленӣ, қубурҳои полипропиленӣ ва инчунин бо дигар моддаҳо низ ҳастанд ки бисёр паҳншуда ҳастанд, яъне ки масалан изолятсияи симҳои свету дигар чизҳои дар шакли полимерҳо истифода бурда мешаванд аз алкенҳо, яъне полимери алкенҳо мебошанд. Усули якуми гуфтем истеҳсоли алкенҳо дар лаборатория, ин дар вақти дегидрататсияи спиртҳо мебошад. Дегидрататсияи спиртҳо таҳти таъсири ҳарорати зиёда аз 140 градус Селсия ва иштироки кислотаи сулфат ҳамчун катализатор, ки дар натиҷа алкен ва об ҳосил мешавад. Мисол агар биёрем дар инҷо, мо бояд нависем. Масалан, агар формулаи умумиро гирем, дар инҷо мешавад CnH2n плюс 1OH. инҷо кислотаи сулфат H2SO4 концентронида ва ҳарорати мо зиёда аз 140 градус Селсия. таҳти таъсири ҳарорат дегидрататсияи дохили молекулавӣ ба амал меояд, агар ки дар зиёда аз 140 градус Селсия бошад, ба ғайр аз спирти метил. дигар боқимонда ҳамаи спиртҳо мешавад, барои он ки спирти метил 1 атоми карбон дорад. алкенҳо бошад, аз дорои хурдтарини алкен дорои 2 атоми карбон мешавад. Ба ҳамин хотир мо аз этил сар мекунем. Дар инҷо алкен ҳосил мешавад CnH2n плюс H2O, яъне об ҷудо мешавад. Дар инҷо дегидрататсия маънош кандашавии об. Мисол C2H5 OH, H2SO4 катализатор ва ҳарорати зиёда аз 140 градус Селсия. инҷо ҳосил мешавад C2H4, яъне этилен плюси H2O. ба ҳамин монанд дигар спиртҳоро низ аз рӯи ҳамин қоида мо дегидрататсия карда дар натиҷа алкен ба даст меорем дар лаборатория. Мисол, масъалаи 1: барои ҳосил намудани 44,8 литр этилен чанд грамм этанол лозим аст? ин масъаларо аз рӯи ҳамин реаксия ҳал мекунем. Этилен ҳосил кардан дар кор, пас этанолро дегидрататсия мекунем. C2H5OH, ҳарорати зиёда аз 140 градус Селсия ва дар иштироки ҳатмии кислотаи сулфат H2SO4, C2H4 плюс H2O. барои ҳосил намудани 44,8 литр этилен, дар болои этилен 44,8 литр, дар тагаш 22,4 литр, чанд грамм этанол лозим аст? Дар болои этанол x грамм, дар поин бошад массаи молиярии этанол 46 грамм аст. инҷа 44,8 бо 22,4 ихтисор меша яктоги дутоги, x баробар 2 зарби 46, 92 грамм. ҷавоби дуруст 92 грамм аст. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.